салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум ба кулли ҳамон нафароне ки айни ҳол моро тамошо кардастен. Ҳама каса хубен тинҷен. дар ҳамин навори имза якчандта мошинҳоро аз ҳар як нуқтаи Tojikiston район кардан мо барояшон пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, компания дошта бошед, дар ҳамин васаби рекламда маълумоташа равон кунед, мо дар видеоҳои баъдина рекламаш мекунем. аз ҳамаи шумо миннатдорем бачаҳои азиз ки дастгири адушиш дастаед. дар ҳамин навори пешниҳо лайкҳоро беҳад зур мондем, гап нест ба ҳамаи шумо. дар комментария фикротон нависен ба шумо аз кадом маркаҳои мошин лозим аст, мо ҳамон мошинҳоро зиёдтар ба навор мегирем, ба шумо пешниҳод мекунем. ва ногуфта намояд ки мо канали дима бо номи Daler Official кушодем дӯстон азиз, ки силкаш дар ҳамон комментария мондаги дароен подписатсия кунед, подписатсия лайкҳоро монен, баъзе мошинҳои дар оҷа мондагим дар оҷам ҳаст, тамошо кунед, адуши дастгирӣ шава, ҳама каса ба пеш мегзарем ба эълони мошин ирӯза. эълони якум дӯстон азиз, ваз 2106 соли 1982 сол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст бо нархи 12000 сомонӣ. бардоре ки дар мон комментарҳо хоҳиш мекардем 06 монем ҳаракат кардем, гуфтем барои шумо дар ҳамин навор монем дӯстон азиз. маълумот соҳиби ҳамин 06 занг занед, акаи Муҳаммадай, ҳолати мошин хубай, беҳтарин кардагӣ, пробегаш 1234 коробкаш механика, моториш 06 дӯстон азиз. занг занед бо муомила ки нашод нарха навош аз номи канали мо гап занед, иншоалло бо ягон сум арзон мекунам. бо нархи 12000 сомонӣ 24 танҳо гази холия. соли 1982 мошин бача азиз, хайр ки солиш камтар конай, яке мода қайд кардам, ҳолатиш хубай. кузов седан, светиш ҳам хеле сафед хуш бача азиз. аз номи канали мо гап занед, иншоалло арзон мешавад. дар рақамҳои 927 52 52 00 занг занед, муомила кунед. бачаҳо, аз ҳамаи шумо хоҳиш қабул аст ки ҳамон лайкҳоро монен, кадоми намондаши лайкамон дашта бошон ки дастгир аз шава. эълони дуюм, Daewoo Nexi солҳои 1995 дӯстон азиз, дар душанбе бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш гази бензин, солиш 95 бо нархи 19000 сомонӣ, моториш 1.6 литр, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарин гуфтанд, дар ҳолати хуби техникӣ аст, хулоса раҳ мегардад. мошинча тенҷи бадай, дар кузови седан, солиш 95. дар душанбе дар ҳамин рақамҳои 0041 17 711 занг занед, нашоти нархи навош муомила кунед. касоне ки харидори аниқ ҳастен, конкретни бачаҳо занг занед мега мо ҳам мардакем, боз муомила мекунем нашоти нархи навош. шерина лайка баҷиқ адуши дастгирӣ кунед, як тайга Nexia иша бо тамошо кунед. 3 миллион дӯстон азиз, боз як донаga Daewoo Nexi солҳои 1999 сол дар Қурғонтепа қарор дорад, бо нархи 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар кузови седан, рангиш сафеди хушрӯ кардагӣ, дарунаш кишоди хушрӯ, 4 дараш гизалаи бадай, 4 тайга балони 80-90% дорад. документ дора. маълумоти муфассала метавонед аз соҳиби мошин дастрас кунед бачаҳои азиз. рақамоша мемонем 907 70 67 26 занг занед, боз муомила кунед. солиш 99 сол, коробкаш механика, моториш 1.6 литр, камерас худай. хулоса ҳолати мошин хубай, мошина мегиред, фақат ҳай мекунед, мегарем бачаҳои азиз. аз номи канали Daler Official гап занед, иншоалло бо ягон сум скидка дорам. мегзарем ба чорум мошин, Opel Astra F, ки дар ҳамон комментария бародаро бениҳоят зиёд хоҳиш мекунанд ки мо савдо мекунем барои мо Opel Astra F, яъне ки караван монен. мо кофтем барои шумо бо нархи 33000 сомонӣ ёфтем. солиш 97 дар Ҳисор. бардоре ки харидор ҳастен, марамат дар ҳамин рақамҳои 905 06 3080 занг занед, равен мошинчаро бигиред. вақте ки аз номи канали Daler Official гап занед, мо худмон гуфтагем, боз скидка дорам бачаҳои азиз. акай Илҳом соҳиби Opel Astra F дар кузови универсал ниай, ҳолати мошин хубай, пробегша гуфтан 198574 ҳамқа гаштаги мошин хулоса. мошини панҷум бачаҳои азиз, Toyota Axio, ки дар комментария мо хондем, гуфтанд ки Toyota Axio монен солҳои 2015 ёфтем бачаҳои азиз, бо нархи 110000 сомонӣ. коробкаш автоматика, Toyota Corolla Axio 2015 вагонай. мошин беҳад тозай,
ҳама тарафа қонуни қоидаш қатъӣ, гарантия қатъӣ. касоне ки мехара мегӯяд дар ҳамин рақм 110,000 сомонӣ дар дохили ҳамин сум бо ба номаш чикор мекунем, яъне ки растамошка карда метиҳем аз ҳисоби худмон. харидории конкрет занг зарем, боз муомила кунем бачаҳо азиз. 110,000 сомонӣ сӯзишвориш бензини холи газ задагӣ нест. растамошка надорад, касе мехара ба номаш гузаронда метиҳам. мотораш 1.5 литр, коробкаш автоматика. хулоса мошинча камрасхода мегӯям. вагони тоза, дарунаш тоза, берунаш тоза, ҳама тарафа қонуну қоидаviy. мехари фақат мошина ҳай мекунӣ мегарди. ин ҳолатҳои моторашам тоза бачаҳо азиз. шашм мошин ВАЗ Priora солои 2014 дар комментария ҳар рӯз бачаҳо менависанд, хоҳиш мекунам монен. моан фақат ВАЗ Priora ҳар рӯз яктаи меонем барои шумо дар душанбе бо нархи 52,000 сомонӣ. ҳолати мошин хубай, кондитсионераш кор мекунад. мошин хулоса люкса, 4 баллони нав 100%, дорои тонировка, документи 8 моҳа, тонировкаш 8 моҳа, коробкаш механикаи мошин кам гаштагай, яъне пробегаш 1234 сум азиз. солаш 2014 сол, мошинча нав пачка, қонуни қоида кардагай. фақат мошина мегирен, бер аз худ ҳай карда мегардем бачаҳо азиз. рӯи хотири меҳнатҳо бачаҳо ҳам лайкҳоро монен, агар имконошо падилиса кунен, воқеъ дар амони худованд бошед. салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. бародар қайд карданд ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат, муроҷиат намоед.